бо дастури ситоди вазорати маорифи тоҷикистон ширкати мактаббачаҳо ва донишҷӯён дар маршировкаҳо ва тамринҳо ҷиҳати таҷлили ҷашни наврӯз лағв карда шуд. Сабаби аслии ин тасмими вазорати маориф тадбирҳои пешгирӣ аз хатари коронавирус аст. дар баробари ин аз ҷониби роҳбари ситод ба масъулин дастур дода шудааст ки дар тамоми мактаби интернатҳои ҷумҳуриявӣ маводҳои хӯрока ва маводҳои зидди вирусӣ харидорӣ ва захира карда шуда аз иштирок дар олимпиадаҳои байналмилалӣ ва сафар ба кишварҳое ки дар онҳо вируси мазкур ба қайд гирифта шудааст худдорӣ карда шавад. кумитаи рушди сайёҳӣ бо ирсоли нома аз ширкатҳои сайёҳии кишвар хостааст ки аз фиристодани сайёҳон ба кишварҳои чин, Итолиё, Кореяи Ҷанубӣ, Эрон ва Афғонистон худдорӣ кунанд. ширкатҳои сайёҳӣ мегӯянд тақрибан дар тӯли як моҳи ахир замони хуруҷи сартосарии коронавирус дар ҷаҳон шумораи муштариёнашон ба маротиб коҳиш ёфтааст. дар ҳамин ҳол ситоди пешгирӣ аз коронавирус дар вазорати тандурустии тоҷикистон мегӯяд эҳтимоли гирифторшавӣ ба коронавирус хеле зиёд аст. аз ин рӯ ниҳодҳои марбута аз тадобири оҷил ва ҷиддӣ кор мегиранд. оризаҳои бемории коронавирус ин илтиҳоби дутарафаи шушҳо ки фаъолияти кори шушро вайрон мекунад ва дар шахс нафастангӣ ва норасоии ҳаво пайдо мешавад ки боиси фафти бемор мегардад. то 29 феврали соли ҷорӣ 1331 нафаре ки аз хориҷ ба тоҷикистон ворид шуданд таҳти карантин қарор гирифта шуда буданд. он замон муҳлати 14 рӯзи карантинии 1052 нафарашон ба поён расида рухсат шуданд ва 279 нафар таҳти муроқибату назорат қарор доштанд. аз шумораи умумӣ 177 нафарашон шаҳрвандони чин, Кореяи Ҷанубӣ, Эрон ва Афғонистон буданд. Сарвинозирулло, Бароди Юсуфӣ, Радиои Озодӣ, Душанбе.